Ҷонибек ро мешиносед? Ҷонибек Муродов. Ҷонибек. Салом, дӯстои азиз, мухлисои Муҳаммад Хейбатӣ, бародари мо. Ташаккур барои суханои некатон. Ҳатман, ҳатман роҳҳо ки кушода шуд, мо Муҳаммадро ба Тоҷикистон даъват мекунем ва дар сатҳи олӣ пешвоз мегирем, меҳмоннавозӣ мекунем, Душанбе, Хуҷандро нишон медиҳем, боз дигар минтақаҳо, ки бисёр миллати тоҷикро дӯст медорад Муҳаммад. Барои ҳамин меҳмоннавозии тоҷиконро мо ҳатман нишон медиҳем. Тоҷик ва ё форс ва ё аҳли дарием, дар ҳастиву ҳамбастагии якдигарием. Дӯстои азиз, бегонапараст нашавем, миллати худро дӯст дорем. Миллат модар аст. Барои ҳамин саломату сарбаланд бошем. Direding. Ҳатман. Мне скажи то, что этот, про тот. Честно Про скажу? Яйцо скажи. Маст, я вот это хочу показать ему. Конкретно подружились, короче. Еще бороться, вот он. Короче, все ищут это. Короче, он пригласил нас в иранский ресторан. Вот Фарход тоже здесь. Его иранский поклонник. Нас узнают, да? Чисто земляки. Сегодня все иранское, друзья. Вся еда иранская. Сейчас тебе скажу. Вот это аш. Вот это аш. Да. Ага. Это иранское, да? Да, называем аш реште. Ага. А вот это иранский рис. И вот шашлык это называем. Худо хоҳад, кай ба Тоҷикистон сафар мекунӣ, Муҳаммадҷон? من یک هفته پیش خواستم برم تاجیکستان. جانی رو میشناسین؟ Ҷонибек Муродов. جانی بگ. جانی بگ گفت بیا تاجیکستان اینا. جانی بگ دوست خوب من. خواستم برم تاجیکستان ولی граница закрыт, نه، مرزا بسته است. بعد قرار شد وقتی مرز باز شد، بازی بعدی فکر کنم جانی بگ بیاد اینجا. وقت اومد اینجا، اگه اومد اینجا. Ҷонибек Муродов бо ӯ чӣ хел шинос шудӣ? ما با هم داخل اینستاگرام خیلی وقت پیش با هم آشنا شدیم. جانی بگ دوست اندیه. ما اندی رو خیلی دوست داریم. بعد با هم خیلی دوست شدیم. آره، خیلی دوستان نزدیک هستیم. با من میخوام بگم که ببین، ما پارسیم. پارس ها نه تنها ایران، تاجیکستان، افغانستان، سمرقند، بخارا، استیتیا، داخل داغستان هم پارسی زیاده. من خیلی دوستا خودم پارسی هم. دیگه ما باید پارس رو گسترش بدیم. می‌دونی، باید نشون بدیم پارس چقدر قوی و بزرگ. Чоршила. Салом алейкум, дӯстони азиз, мухлисони гиромӣ. Мехостам миннатдории худро баён кунам барои ҳар як табрикоти шумо аз тамоми гӯшаю канори дунё. Ҳазорҳо смсу ҳазорҳо зангҳо барои фарзанддор шуданам, барои духтарчадор шуданам қадар табрикот гирифтам. Ман аз замин то осмон миннатдор аз ҳар яки шумо. Ба ҳамаи шумо ҳамин хушбахтиҳоро низ орзу мекунам. Ҳамеша саломату хушбахту сарбаланд бошем, дӯстои азиз. Ватани мо гулгулшукуфон бошад. Худо нигаҳбон. Боз як бор дигар сари таъзим мебиёрам ба пеши ҳар яки шумо барои қадар меҳрубониятон. Худо нигаҳбон бошем. Салом алейкум аз Санторини. Гӯш кунед, дӯстои азиз, ина, инаи рост вулкан, ҷои вулкан буромадагӣ. Он у тараф рост, рӯбарӯи вулкан, Фира, маркази Санторини. У тараф оя, ҷои ҳамун домикҳои сафед, ҳамаш домикҳо сафеду, ҷои ҳамун знаменитый. И тараф Камари, Периса. Иҷа уже охири остров. Ина офтоб мефурӯяд. Иҷада закати бисёр хушрӯ, одамо мебиёнд барои закат тамошо кунем. Остров дар ҳамҷа тамом мешавад. Мо як тарафаш омода дин, дишаб у тарафш рафтем полностью, имшаб ин тарафаш. Так что мо острова пурра уже гаштем. Ба ҳаматон хоҳиш ва ба ҳаматон ният мекунам, таманно мекунам, ки ҳамаи шуморо Худованд ба ҳаминҷо расонаду бо чашми худ бинед. Салом, Таджикистан! Thank you. Худо хоҳад бозии дуборае ки ту мекунӣ ку дар Fight Nights, тайёриятро дучандона сахт кун, бақувваттар. Ман медонӣ барои чӣ? Барои чӣ? Ман мегӯям, барои оне ки мо тамоми тоҷиконе ки дар Москав ҳастанд, мо зиёда аз 1 миллион ҳастем, мо мебием, туро дастгирӣ мекунем. من اینو میدونم تاجیکا خیلی لطف دارن، میان همیشه پارسا پارسا میان، همیشه تشویق میکنن منو، حمایت میکنن. من همیشه برای مسابقه بعدی، مثلا این مسابقه ما انجام دادم، درسته؟ بله. مسابقه بعدی 100 برابر قوی تره انشالله. میشم. آره، انشالله. وقتی داخل قفس بودم، او حریف من یه مشت زد داخل کلیه من. مردم پارس خیلی صدا میکردن، تشویق میکردن، هرچند که من نمیافتم. میدونی چی میگم؟ من زندگیم رو اینه، من نمیافتم، ولی مردم پارسم تشویق میکردن، حمایت میکردن. من تا آخرش جنگیدم. ماشاءالله. و پرچم پارس رو نگه داشتم بالای، بازی رو بردم. بله، ماشاءالله، ماشاءالله. Дар охир ту гуфти як калима: «Тоҷикистон ба пеш». آره. Аз куҷо гирифти ин гапро? خب بچه ها تاجیکستان اینو میگن، من اونجا یاد گرفتم. Салам алейкум, дубленка, как ты? Алейкум салам, дебили. Смотри, сейчас я иду в магазин А, и смотрю. куплю, Уже газуешь, да? куплю яйцо для тебя. Яйцо и на лицо, да? Да, надо у вас. Что, готовитесь или что? А что, на тебя надо готовиться, что ли? Ай, смотри, я думаю, у тебя травма. Учишь, А так у тебя, дуб... Чё, что? Слышишь? Дубленка у тебя он бомба сказал, будет, у честно меня говоря. старая травма есть. Старая травма? Да, надеюсь, что у тебя тоже будет, наверное. Салам. Вай, Асан. Алейкум Далее. салам. Как ты? Что, Чорчи, Чорчи Мариф, старая травма получили. Салам алейкум, брат. Алейкум салам. О, тут почти 7. Мага, Аслан, да. Связь просто, молодцы, кто-то позвонил просто. Этот, скоро я должен с тобой ролик снять, так что готовься, братан. У Да? Марифа у тебя незаконченное дело. Я просто хочу, Связь, молодцы. Я скоро Да? буду сломать Там. Чорчи, потом Мариф. Салам алейкум. Я через неделю Если что, я начинаю тут не при тренировку. чем, братан.